Саразм сарзамини тоҷикон таърихи қадим ва фарҳанги ниҳоят густурдае дорад. Академик Бобоҷон Ғафуров дар китоби безаволи худ тоҷикон зикр менамояд, ки дар асрҳои 7 ва 6 қабл аз милод тамоми сарзамини Осиёи Миёнаро бохтариён, суҳдиён ва хоразмиён ташкил медоданд. дар асоси ин халқиятҳо хубтараш бохтару суҳдиҳо дар асрҳои миёна тоҷикон ташаккул ёфтанд. ковишҳои археологӣ нишон медиҳанд, ки дар ҳазорсолаҳои 2 ва 1 қабл аз милод тоҷикон бо шишгоҳҳои шаҳрмонанд сохта буданд. шаҳраки Саразм низ яке аз нахустин шаҳракҳои Авроосиё ба ҳисоб меравад. нахуст муҳаққиқи Саразм ин устод Абдуллоҷон Исҳоқӣ мебошанд. масоҳати Саразмро то 100 гектар маълум намуданд ва муҳаққиқон мегӯянд, ки дар ин шаҳр то 8000 нафар зиндагӣ мекарданд. таърихи бостонии Саразмро табартешаи биринҷие, ки Ашуралӣ Ҳайлонов ҳангоми сохтмонаш пайдо карда буд, исбот менамояд. соли 1984 нахустин экспедитсияи ҷаҳонии Тоҷикистон ва Франсия дар Саразм гузаронида шуд. ин ҳамкории Тоҷикистон ва Фаронса дар ин ҷиҳат аз соли 1984 то имрӯз идома дорад. баъдҳо дар Саразм бостоншиносон аз Узбекистон, Русия, Олмон, Испания ва Амрико иштирок намуданд. ҷамъомади дигаре миёни олимони тоҷик ва фаронса дар соли 1994 барои 10-солагии ҳамкории онҳо баргузор гардид. дар ин ҳамоиш бостоншиносони даҳҳо кишварҳои ҷаҳон низ иштирок доштанд. дар ёдгориҳои Саразм аввалин нишонаҳои шаҳрсозӣ дида мешавад. олоти асри биринҷии Саразм ин пайкон, ханҷар, корд ва дигар олоти рӯзгор ба ҳисоб меравад. саразмиён дар кулолгариву хунпазӣ беҳамто буданд. аз қабри маликаи Саразм тилло, нуқра, ақиқ, лоҷвард ёфта шуданд. археологон сину соли маликаи Саразмро 23-24 сола маълум карданд. дар қабр бо ӯ як писарбача ва як духтарбача гӯронида шуда буданд. аз қабри маликаи Саразм 3,5-4 килограмм муҳраҳо пайдо карда шуданд. дар ин қабр як оинаи биринҷӣ ҳам будааст. дастмонае, ки аз маликаи Саразм пайдо карданд, аз ғалсамаи моҳӣ сохта шудааст. Саразм ватани аввалин муҳандисони мовароунаҳр ва ё вароруд буд. бинокорон хонаҳои истиқоматиро аз хишти хом ва похса месохтанд. дар биноҳои саразмиён аз 2 то 5 оила зиндагӣ мекарданд. кишоварзони Саразм
заминро бо олоти сангӣ, устухонӣ, чӯбӣ ва баъдҳо бо мисӣ ва биринҷӣ ҷуфт мекарданд. дар натиҷаи ҳафриётҳо то соли 1990 аз Саразм 31 оташдон пайдо гардид. онҳо асосан дар миёни хонаҳо ва ё толорҳо сохта шуданд. бостоншиносон дар Саразм 30 намуди хумдонҳоро кашф намуданд. аввалин олоти шикории саразмиён аз санг ва устухон будааст. бостоншиносон дар як устохонаи сангтарошии Саразм 500 дона санг пайдо намуданд. бояд гуфт ки Саразмро маркази металлургияи шарқ низ мегуфтанд. Саразми бостон таърихи 5500 сола дорад. саразмиён аз 5,5-6,000 сол қабл бо ҳунармандии хоси худ машғул ва машҳур буданд. соли 2001 Саразм мамнӯъгоҳи таърихи бостоншиносӣ эълон гардид.